Салому алайкум, ёру дӯстон, меҳмонони канали мо, хуш омадед ба канали мо. Имсол аз ҳисоби боду ҳавоҳои пурбориш шуду Наврӯзи мо камтар ақибмонда шуд. Яъне ки пеш аз 21-ум мегирифтем ҳар сол, имсол ба 22-юми март оварда мондем ҳамин наврӯзимона, ба хотири ин ки имрӯз боду ҳавои хуб аст ва баробари мо дар колхози ҳамсоя, колхози Зарафшон, ҳам инчунин наврӯзӣ аст имрӯз. Ҳамин хотир мо соати 10 гирифтем наврӯза. Аллакай омодагӣ барои наврӯзӣ тибқи ҳарсола меҳмонои ҳамин маҳфили моро гарм мекардагӣ меҳмоно, ҳофизои ҳамин диёр Қуддуддин ва қатъи бародаршон, ҳардушон Раҷабзодаҳо, маҳфил метасмонанд, иншоалло. Ҳамин пирои маҳаллии мо, акои Сидаҳмад, акои Маҳмадназар, акои Сидакбар ва дигару дигарон. Ин аллакай омодагӣ барои Наврӯз. Камтар дертар оғоз меёбад, ба ҳамин хотир саҳли одам кам аст. Ҳозир нав дегу букшоқор тасмон созанд. Соли гузашта будам, видеои ман ҳамин набераи ҳоҷи Файзуллоҳхӯҷӣ буд. Имсолам набераи ҳоҷи Файзуллоҳхӯҷӣ дар гирди ман гаштсозиям. Ин ҳоҷирам ки набераҳошон ҳар сол набераҳоро мефуроранд ҳаминҷода. Инҷо гӯшии савдо. Бобои эшон бозоршо тасбисода ҳиша карда, қимаи вай касидем. Ана бобои эшон доим бозорш дар ҳамин рӯзаи наврӯзӣ тасбидагия. Салому алайкум. این آهن نزنه نقطه کی خیلی خیلی با Я травичка, травичка, корзика, якни сом. ستا ستا. مرحبا شاشوکای تر توزه به مرحبا. Киён даддани дид. نه نه سه نه 10 تومانی. مرحبا مرحبا باز یش کن یش کن. مرحبا مرحبا 6 توم 5 توم کردم نوروزی با آره کودکو مرحبا. Беҳтарин. یا خدا 5 توم یا شاشوکم 5 توم. Ана. 25 توم شما کگیره دار یختی پرسه. Ана хурсандии кӯдакҳоро бинам. بیره شده رجب بیره شده. Агар видео маъқул шуда бошад, лайк, подписаться ра фаромӯш накунед. Як чиз дигарам мегӯм, ки раҳмат ба ҳамун мухлисои ман, ки видеои ман тамошо мекунанд. Аксараш аз Федератсияи Русия ҳастанд, баъд андаке аз Тоҷикистон ва дар дигар ҷоҳо, лекин 80 фоизи бинандаҳои канали мо, видеоҳои мо, гӯем, бе подписка анд. Илтимос, ҳам подписаться фаромӯш накунед.